ассалому алайкум. Шахсе ба худ гуфт ки субҳ нахустин касеро ки мебинад ба ӯ садақа хоҳад дод. Чун субҳ шуд, бо зани рӯ ба рӯ шуду ба ӯ маблағе ато кард. Мардум гуфтанд ки он зан фоҳиша аст. Баъдан ба марде рӯ ба рӯ шуда ба ӯ садақа дод. Чанд нафар гуфтанд ки ин мард бадтарин шахс мебошад. рӯзи сеюм низ он шахси хайрхоҳ бо аввалин касе ки рӯбарӯ омад садақа дод. маълум шуд ки шахси садақа гирифта бисёр сарватманд будааст. садақадиҳанда хеле озурдахотир шуд. дар хоб дид ки худованди мутаол ҳар се садақаашро қабул кардааст. он зани фоҳиша бо сабаби нодорӣ ба амали зишти танфурӯшӣ даст зада буд. вақте садақаро гирифт, ин кори бадро тарк намуд. шахси дуюм дӯст буду бо сабаби тангдастӣ дӯзӣ мекард. аз баракати садақаи он марди хайрхоҳ аз дӯздӣ тавба намуд. шахси сеюм бошад, сарватманд буду ҳеҷ гоҳ садақа намекард. ӯ аз садақа додани он марди сахӣ ибрат гирифта эҳсонкориро пеша намуд.